дӯстони азиз, шумо даври дуюми барномаи ману модарамро тамошо карда истодаед. Барнома аз 3 гурӯҳи иштирокчӣ ва 2 бахш иборат аст. Дар ин намоиш мо бо чанд савол посухҳои модаронро бо ҷавобҳои кӯдакон муқоиса мекунем. дӯстони азиз, имрӯз дар барнома ғолибони даври аввали намоиш, яъне Нуриман бо модараш, Аслам бо модараш, Нарзиё ё модарҷонаш иштирок мекунанд. Акнун биёед мебинем, ки дар ин бахш кӣ ғолиб меояд. шумо дар бораи ғизои солим ба фарзандатон чизе мегӯед? албатта ман доимо таъкид мекунам, ки хӯрдани сабзавот, мевагӣ ба кӯдак фоида дорад. фарзандатон зиёдтар дар бораи чи аз шумо мепурсад? дар бораи ҳама чӣ. ӯ кунҷкоб аст, ҳама чиро мехоҳад донад. писаратон зиёдтар ба чӣ шавқ дорад? оё медонед? бале, ба варзиш. ӯ чӣ ҳунар дорад? ҳунари боксро дорад. боре ба кӯдакатон дурӯғ гуфтаед? не ба ӯ ваъдахилофӣ кардаед? не, ҳаргиз не. кӯдакатон аз сухани шумо боре саркашӣ кардааст? албатта мекунад ҳама кӯдак. барои ӯ китоб мехонед? албатта. дар бораи кадом мавзӯъҳо? бисёртар дар бораи афсона бисёр мехонам, китобҳои афсонавӣ. ба фикри шумо ӯ ба кӣ монанда аст? ба падараш. аз кадом ҷиҳат? ҳама тараф. оё ӯ хоҳишҳои шуморо иҷро мекунад? албатта. ба шумо модаратон дар бораи ғизои солим чизе мегӯяд? ҳа. шумо зиёдтар дар бораи чӣ аз модаратон мепурсед? ман мехоҳам дар бораи ҳама чӣ донам. бештар ба чӣ шавқ доред? ман варзишро бисёр дӯст медорам. шумо чӣ ҳунар доред? ҳунари боксро дорам. боре модаратон ба шумо дурӯғ гуфтааст? модарам дурӯғ намегӯяд ба ман. ягон бор модаратон ваъдахилофӣ кардааст? не. аз сухани модаратон боре саркашӣ кардаед? не. модаратон барои шумо китоб мехонад? ҳа. дар бораи кадом мавзӯъҳо? афсона не. ба фикратон шумо ба кӣ монандед? ба дадам. аз кадом ҷиҳат? ҳама ҷой ман ба падарам рафтагӣ. оё шумо хоҳишҳои модаратонро иҷро мекунед? мекунам. шумо дар бораи ғизои солим ба фарзандатон чизе мегӯед? ман бисёртар ба фарзандам дар бораи ғизои солим мегӯям, ки бисёртар меваю сабзавот ва хӯрокҳои солимро истеъмол намояд. фарзандатон зиёдтар дар бораи чӣ аз шумо мепурсад? фарзанди ман хеле кунҷков аст, дар бораи ҳамаи чӣ мехоҳад донад. писаратон зиёдтар ба чӣ шавқ дорад? оё медонед? фарзанди ман бисёр хонданро дӯст медорад. ӯ чӣ ҳунар дорад? бештар ба китобхонӣ ҳунарнамоӣ мекунад. боре ба кӯдакатон дурӯғ гуфтаед? не, ман бештар мехоҳам ба ӯ ҳама вақт рост гӯям. ба ӯ ваъдахилофӣ кардаед? не, нашудааст. ба фикрам нашудааст. кӯдакатон аз сухани шумо боре саркашӣ кардааст? мешавад ки кӯдакам саркашӣ мекунад. барои ӯ китоб мехонед? мехонам. дар бораи кадом мавзӯъҳо? моҳон афсонаҳои халқи тоҷик ва китобҳои тарбиявӣ ва англисиро бисёртар мехонем. ба фикри шумо ӯ ба кӣ монанда аст? ӯ бештар ба ман монанд аст. аз кадом ҷиҳат? зиёдтар фарзандам рафтору кирдораш ба ман монанд аст. оё ӯ хоҳишҳои шуморо иҷро мекунад? фарзанди ман фармонҳои манро иҷро мекунад. ба шумо модаратон дар бораи ғизои солим чизе мегӯяд? масалан, мегӯянд, ки чӣ кола хрустяши мумкин аст хӯрдан.
шумо зиёдтар дар бораи чӣ аз модаратон мепурсед? бисёр чизо. Масалан, мехоҳам донам фасли сол чанда, моҳҳо аз чанд рӯз иборат аст. бештар ба чӣ шавқ доред? китоб. шумо чӣ ҳунар доред? китобхони великайкунӣ. бори модаратон ба шумо дурӯғ гуфтааст? не. ягон бор модаратон ваъдахилофӣ кардааст? не. модарам ваъда медиҳад, лекин иҷро мекунад. аз сухани модаратон боре саркашӣ кардаед? не. ман ҳаракат мекунам ки аз суханои модарам саркашӣ накунам. модаратон барои шумо китоб мехонад? бале. дар бораи кадом мавзӯъҳо? дар бораи нахӯтак, дар бораи калабок, дар бораи красная шапочка. ба фикратон шумо ба кӣ монандед? ба модарам. аз кадом ҷиҳат? рафтаре ки дарам. оё шумо хоҳишҳои модаратонро иҷро мекунед? ҳамеша иҷро мекунам. шумо дар бораи ғизои солим ба фарзандатон чизе мегӯед? албатта мегем. бисёртар мегем ки манамин сабзавотҳои манамин фоидаовара бисёртар истифода баред. манамин бисёртар вай бисёр сухаре ку манамин чипса мегед, ман мегем мумкин не ҳамин чиз. бисёр зарар дорад вай. манамин сметанаву манам халин шириро истифода бар. фарзандатон зиёдтар дар бораи чӣ аз шумо мепурсад? ӯ бисёр кунҷкоб аст, мехоҳад ки дар бораи ҳамаи чӣ донад ва саволҳои гуногун медиҳад. духтаратон зиёдтар ба чӣ шавқ дорад? оё медонед? бисёр давиданро дӯст медорад, ба варзиш машғул аст. ӯ чӣ ҳунар дорад? бисёртар сароидану рақсиданро дӯст медорад. ба фикрам ӯ ҳунари он ҳамин аст. боре ба кӯдакатон дурӯғ гуфтаед? дурӯғ мегӯям. баъзе вақтҳо бисёртар аяҷон мана асаде гиред. ман майлаш мегӯям, лекин барояш дертар меравам. ба ӯ ваъдахилофӣ кардаед? албатта кардам. беваъдахилофӣ намешавад. кӯдакатон аз сухани шумо боре саркашӣ кардааст? Мекунам. барои ӯ китоб мехонед? Мехонам, албатта мехонам. дар бораи кадом мавзӯъҳо? бисёртар афсонаҳои тарбиявӣ мехонам. ба фикри шумо ӯ ба кӣ монанд аст? ба фикри ман ҳам ман ба монанду, ҳам падараш ба. аз кадом ҷиҳат? сураташ ман ба монанду, сираташ падараш. оё ӯ хоҳишҳои шуморо иҷро мекунад? агар ба дилаш мувофиқ бошад, иҷро мекунад. ба шумо модаратон дар бораи ғизои солим чизе мегӯяд? намегӯяд. шумо зиёдтар дар бораи чӣ аз модаратон мепурсед? ман дар бораи ҳама чӣ мехонам, донам. бештар ба чӣ шавқ доред? ман давиданро дӯст медорам. шавқам дар ҳамин аст. шумо чӣ ҳунар доред? ман ҳунари сурдану рақсиданро дорам. боре модаратон ба шумо дурӯғ гуфтааст? дурӯғ гуфтагӣ аст. чӣ зарурат шуд? мано аз боғча барвақт гиред, мебиёд, намебиёд. дер мебиёд, бегӯй намебиёд. ягон бор модаратон ваъдахилофӣ кардааст? бисёр вақт модарам мана ваъда метиҳаду, лекин иҷро намекунад. аз сухани модаратон боре саркашӣ кардаед? ман аз гуфтагӯи модарам саркашӣ намекунам. модаратон барои шумо китоб мехонад? албатта мехонад. дар бораи кадом мавзӯъҳо? афсонаҳои духтарам ба ман мехонад. ба фикратон шумо ба кӣ монандед? ба дадам.
аз кадом ҷиҳат? برای که میگویند که نازی‌های برای داداش مانند. оё шумо хоҳишҳои модаратонро иҷро мекунед? البته فرمانهای مادرم را اجرا میکنم. инҷо бахши аввали барнома ба анҷом расид. акнун биёед холҳоро муқоиса мекунем. чуноне ки мебинед аз рӯи нақша холҳои нуриману аслам нисбат ба назиёй зиёд аст. инак мо намоишро бо нуриману аслам идома медиҳем. биёед мебинем ки дар санҷиши бахши дуюм ки ғолиб меояд ва ба даври финалӣ гузаронида мешавад. агар ба шумо китоб ва телефонро пешниҳод кунанд, кадомашро интихоб мекунед? کتاب. барои чӣ? من کتاب را دوست می‌دارم برای که او برای من همه چی را می‌آموزد. бо кӣ бештар сайру гашт карданро дӯст медоред? با دادم. дар рӯзҳои таваллуд кӣ бештар шуморо табрик мекунад? از همه پیش مرا پدرم بیشتر تبریک می‌دهد. бештар тӯҳфаи киро интизор мешавед? من توفای دادم را انتظار می‌شوم. барои чӣ? چیزی می‌خواستگیم توفا می‌کنم. боре аз модаратон қаҳр кардаед? ها чӣ сабаб шуд? برای که جنگ می‌کنم. модаратон ба хоҳишҳои шумо бисёр ҳам мегӯяд ё ин ки не? همه جا. танҳоиро дӯст медоред? بله. барои чӣ? برای که هیچ که غمم نمی‌ده. ба мактаб рафтан мехоҳед? البته مکتب را دوست می‌دارم. агар модаратон девори сафедро сиёҳ гӯяд, шумо ба ин фикр розӣ мешавед? نه. чаро? چیزی را چشمم می‌بیند همون را هم می‌گوید. ба меҳмонӣ рафтанро дӯст медоред? ها барои чӣ? برای که چیزی می‌خورم می‌خورم. шумо аз чӣ метарсед? از یگان چی؟ чиро бад мебинед? یگان چیزا. агар ба шумо як истакон шир ва як тои дигар нӯшокии газнокро пешниҳод кунанд, кадомашро интихоб мекунед? شیر. дар бораи дӯстонатон ба модаратон нақл мекунед? ها масалан чӣ нақл мекунед? ما بازی کردیم قطعی گرام بازی کردیم. шумо чӣ орзу доред? کلان میشم و لیسا میشم. агар шумо ба кӯдакатон китоб ва телефонро пешниҳод кунед, ба фикратон кадомашро интихоб мекунад? китобро. ва бисёр дӯст медорад китоб хондан. ها бо кӣ бештар сайру гашт карданро дӯст медорад? бо падараш. дар рӯзҳои таваллудаш ӯро кӣ бештар табрик мегӯяд? падараш. бештар тӯҳфаи киро интизор мешавад? боз ҳам аз падарашро. боре аз шумо қаҳр кардааст? албатта. чӣ сабаб шуд? ҷанг кунам қаҳр мекунад. сарзаниш кунам агар. шумо ба хоҳишҳои ӯ бисёр ҳа мегӯед ё ин ки не? ҳа мегӯям, барое ки як писар аст. танҳоиро дӯст медорад? албатта. ӯ ба мактаб рафтан мехоҳад? хеле дӯст медорад. агар шумо девори сафедро сиёҳ гӯед, фарзандатон ба фикратон розӣ мешавад? не. барои чӣ? ва ҳеҷ вақт то чизеро ки ба чашми худаш бинад ҳавая бовар мекунад. ҳеҷ вақт ба гапи ман бовар намекунад. ба меҳмонӣ рафтанро дӯст медорад? бале, хеле дӯст медорад. чаро? чизе ба дилиш чизои дилхош аста дар меҳмонӣ хӯрдана дӯст медорад. фарзанди шумо аз чӣ метарсад? аз ҳеҷ чиз наметарсад. писаратон чиро бештар бад мебинад? ҳеҷро бад намебинад. агар шумо ба ӯ як истакон шир ва як истакон оби газнокро пешниҳод кунед, ба фикратон кадомашро интихоб мекунад? широ. барои чӣ? ва широ нағз мебинад.
оё ӯ дар бораи дӯстонаш ба шумо нақл мекунад? албатта ҳама вақт чӣ бозӣ кардан чӣ коре ки кунад бо дӯсташ ба ман нақл мекунад. фарзандатон чӣ орзу дорад? оё медонед? вай орзу дорад ки калон шавад, мисли падараш милиса шавад. агар ба шумо китоб ва телефонро пешниҳод кунанд, кадомашро интихоб мекунед? китоб. барои чӣ? барои чӣ ки китоб телефон зарар дорад. бо кӣ бештар сайру гашт карданро дӯст медоред? бо бебиам. дар рӯзҳои таваллуд кӣ бештар шуморо табрик мекунад? модарам. бештар тӯҳфаи киро интизор мешавед? аввал якум аз бебиам. боре аз модаратон қаҳр кардаед? не, кам камак. модаратон ба хоҳишҳои шумо бисёр ҳа мегӯяд ё ин ки не? албатта ҳамаga. танҳоиро дӯст медоред? не. барои чӣ? барои ки тоқаги чи хурсон не ягон кас нест, ҳам торикӣ метарс. ба мактаб рафтан мехоҳед? албатта ман хеле мактабро дӯст медорам. агар модаратон девори сафедро сиёҳ гӯяд, шумо ба ин фикр розӣ мешавед? не. ба меҳмонӣ рафтанро дӯст медоред? бале. чаро? барои ки дар он ҷо ҳама ҳаст, ҳам хурсондӣ ҳама чӣ мехӯрад. шумо аз чӣ метарсед? аз торикӣ. чиро бад мебинед? ман чи хоб рафтанро, боз торикиро. агар ба шумо як истакон шир ва як тӯи дигар нӯшокии газнокро пешниҳод кунанд, кадомашро интихоб мекунед? оби газнокро интихоб мекунам. дар бораи дӯстонатон ба модаратон нақл мекунед? бале. масалан чӣ нақл мекунед? ҷирон ба ёрдам медиҳам, кайтиёшон бозӣ мекунам ва мебиям ба модарам нақл мекунам. шумо чӣ орзу доред? хизматчии давлатчӣ шавам, вазир шавам. агар шумо ба кӯдакатон китоб ва телефонро пешниҳод кунед, ба фикратон кадомашро интихоб мекунад? ба фикрам фарзанди ман китобро интихоб мекунад. бо кӣ бештар сайру гашт карданро дӯст медорад? фикр мекунам ки фарзанди ман бештар бо ман сайру гашт карданро дӯст медорад. дар рӯзҳои таваллудаш ӯро кӣ бештар табрик мегӯяд? ҳар рӯзи таваллудаш аввалин шуда ман фарзандамро табрик мекунам. бештар тӯҳфаи киро интизор мешавад? ӯ бештар тӯҳфаи падараш ва бибиашро интизор. барои чӣ? онҳо тӯҳфаҳои нағз ва чизи мехостагиашро тӯҳфа мекунанд. боре аз шумо қаҳр кардааст? ҳамеша дар зиндагӣ қаҳр мекунад, лекин шумо ба хоҳишҳои ӯ бисёр ҳа мегӯед ё ин ки не? бештар ба вай ҳа мегӯям. танҳоиро дӯст медорад? не, фарзанди ман тоқагиро дӯст намедорад. чаро? вай мехоҳад ки бештар кунҷков аст, бо дигарон дӯстӣ пайдо кунаду дар байни бисёрӣ бошад. ӯ ба мактаб рафтан мехоҳад? чуну чаро фарзанди ман ба мактаб рафтанро дӯст қабул дорад. агар шумо девори сафедро сиёҳ гӯед, фарзандатон ба фикратон розӣ мешавад? не, мегӯяд девор сафед аст. ба меҳмонӣ рафтанро дӯст медорад? бештар. барои чӣ? вай умуман сайру гашт ба меҳмонӣ рафтанро дӯст медорад. фарзанди шумо аз чӣ метарсад? аз торикӣ. писаратон чиро бештар бад мебинад? фарзанди ман бештар торикиро дӯст намедорад.
агар шумо ба ӯ 1 истакон шир ва 1 истакон оби газнокро пешниҳод кунед, ба фикратон кадомашро интихоб мекунад? албатта нӯшокии газнокро. оё ӯ дар бораи дӯстонаш ба шумо нақл мекунад? фарзанди ман омада аз мактаб дар бораи дӯстонаш бо ман суҳбат мекунад. фарзандатон чӣ орзу дорад? оё медонед? фарзанди ман мехоҳад дар оянда хизматчии давлат шавад. тамошобинони азиз, инак бахши дуюми намоишамон низ ба анҷом расид. акнун биёед холҳоро муқоиса мекунем. бале, фикратон дуруст. дар барномаи имрӯза бо холҳои зиёд нуриман бо модараш ғолиб омаданд ва ба даври финалӣ гузаронида шуданд. шуморо барои ғолибият муборакбод мегӯем. хеле шодем, ки имрӯз дар даври дуюми намоиши ману модарам фаъолона иштирок кардед. шод ҳастем, ки имрӯз дар даври дуюм мо ғолиб баромадем. кӯшиш мекунем даври ниҳоиро ғолибиятро ба даст биёрем. барои баҳористон комёбӣ. бинандагони азиз, албатта барномаи мо намоиши қувваозмоӣ нест, танҳо санҷиши муқаррарӣ байни модару кӯдак аст. хайр, то боздид.